салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Инами кухни глянс МДФ як Дметрай, иш Дметрай 2500 сум оригинал глянс. Бо аса иниш турецки Туркия иниш ам глянс 240 иш 3200 3000 ахирои нарх мунай. И тараф инай иш ам глянсай тагтор то инҷара 240 3200 сум мунай 3000 да метимака. Додесем хе нархтар бузу. Ина ишам 240 ишам ам глянс МДФ. Ишам ам нархай. Ина ишам Дметра ина ай светаш глянс МДФ 2700 сум. 2700 сум. Ин иш 3000 ина ям глянс ай. Ҳамаш стандарт 240 наками. 240 ина ишака ин ишам глянс ай, иш глянс чанд свет дорем амиҷа. Як 20 зиёд светош ҳастанд. Ина ин светои навбуромад на морморак меган, хеле морморакай. И Дметрай сангш номонда, сангша мемонем. Иам ҳамун нархи чи 2700 сомона. Баъд як материалан. Ана бо размери як 60 дорем, ина як 60. Як 60 2000 сомона. Иам ам глянс ай. Ана иҷа ишам иам ам як 60 амиам ам нархаё. Насосан ина петлёш пуш мети хидиш мекаша мерай сангш глянс ай. Ина кашкашак дора седона амаш почош оҳани. Ина иш як 60 ишам 2000 сомон. Иам глянс ай. Ана ишам Дметрай ишам 2700 сум 2500 мешавад. Ана и простой материалои простой, ина и простой қати як 20 1200 сомон. 1200 сомон материалои простой қати. Шфанер дорем, шфанери пол глянс ай 4 дар дора, д дарича болода дора 1350 сомон. Ина неҷашқи полкош номондаёли мезанимш. Таи свет. Бо айнаи седара дорем, инаи седаро 950 сомон. Инуш 5 дара 1450 сомон. Ам хеле нархош фанерои нав лабой размерам мақсад заказ кунам мекунем метемака. Мекунем метем размери маъқули дили худаш. Инишам 5 дара айна. Инаи 5 дарай, ин дари байниш полка дора, и параш вешилка дора 1450 сум. И света, инаи свети ягуар меган, и свет дорем. Ишам ҳамун нархай. Баъд инаи диванора нишунте, диванои саюзи кӯҳна, ини хеле саюзи мехарем. Фурӯшдаам дорем неки ягон кас дошта боша бо мехарем. Ам хеле дивани кӯҳна, шифанери кӯҳна, лабойч. Ира мо ҳамиҷа да ози 300 сум намефурӯшем. Материал нокашидаи безе ба ози овардагем. Яки чихол букашем чикунем хай бо я 500 сум 400 сум. Нер инишам раскладной саюзиай. Ишам кӯҳна, ишам 100 сум мехарем ага боша. Ана и рияди кухнёи чиай? Материалш арзонтара. Инаи материало як 20 1200 сум, 240 2300 сомон. Бар лабой размерам бигам мекунем. Ём ҳамин материало простоям. Простой ина. Ина 240 ина инҷа то номҷара ина 240 ина. 240 ҳамина 2300 сомон да метем. Ана 240. Ана як 80 пол глянс дорем. Ина бо кам таракаи бланда ини 5 сантиметр кашак дорад. ҳамаш аҷоибот сасаяни хуб қатияи ира 2100 сомон метемака ахираш. Хайна иша гуфтем иам як 20 як 20 ҳамо 1200 сум метем. И Дметра яка и Дметра 2500 сомон. Ина иш фанера акан шумте ина фрухтагем, ина шфанера фрухтем, ина
номша нависа мегира мебара бега. Ина турбаш, ина дуруш, ина басаге, фруктаге 950 сум, 900 сомон да додаги мешфанир седара. баландиш чандаe? Баландиш 195, бараш 110. 900 сомон. Панҷара 1450 сум, 180 ба 195. Ина седаро бо дига сетои хушуш ҳам аста, ин хел сето. Ҳамун 950, 900 ам метимака. Ина ишам глянса, глянс дво чила ихчам. Ирам 3200, 3000. На мойкаш қати 3200 сомон ам метим. Доставка, установкаш қати 3400. Дунум шаҳрда 3400 на бебарем установка. Як 60, ина як 60. Як 60 2000 сомониш. Ана ишам на як 20 ина пол глянс. Ирам ама 1200 сомон да метим. Хайош маълум ай. Ина иш фанеро ами свето ам ҳаста. Кадам свете ки маъқулай мезсозе метим. Анака номеротон манзилатон ка? Манзил унум бозори Ганҷинаи Саховат биен меовен мора. Номеромон 907 0270 918 1444 37 93 599 917 34 15 53 4 та номер дорем. Марҳамат занг бизанед, ягон мебели кӯҳнаам бошад мехарем, мебели навам боша мехарем. Мерем ай хона мехарем, мегирем меорем. Мефурӯшем чизи беҳуд, чизи боша марҳамат. Раҳмат камака. Саломат бош. Sırf razmeriş 220 ba balandiş ba 245 ay. Narxış 2500 ba dastavka ustanovka. Ana in divanış boşa ka in divanış 2500 son dastavka ustanovka. In şifaniş 245 ba 245 ba 245 ay. Ana narxış 3500 son xayb ustupka dora. Ana daranosh hamash navay. Maqsad sastanish toza. Ve defeka. Ana bu nauca dorem bo spalni garnitur dorem shashnim azor ke ba kompleksh. O ina safedsh hasta ka ina safedsh ana maqsad 4500 somon kompleks ay. Maqsad roliki ay. Kupeni. Ana ish bosha ka ish 6500 somon polnosti komplek ay. Divan shvane du tatmachka kamot o ina мақсад ҳамаш қилф калит ҳамаш соза састанишон созан ва доставка установкашон гарнитур ина камоташ ду татмачка оинаш мақсад састаниш соза бо айбари диван каш анака номеротон манзилатон ка? Манзил унум бозори Ганҷинаи Саховат биен меовен мора. Номеромон 907 0270 918 1444 37 93 599 917 34 15 53 4 та номер дорем. Марҳамат занг бизанед, ягон мебели кӯҳнаам бошад мехарем, мебели навам боша мехарем. Мерем ай хона мехарем, мегирем меорем. Мефурӯшем чизи беҳуд, чизи боша марҳамат. Раҳмат камака. Саломат бош. мехарем. Ин ҳамин номерои телефон мақсад کار میکنین همین 987 22 25 20 واتساپ وایبر ایمو هست میتونین که همین قطع چکنین مقصد با مبلای فروشی باشه اگر هم خالص سپالین گارنیتور بشوانی قالین پلاس هم خالص چیزا باشه با میخریم هم میخریم هم میفروشیم مقصد چند میگی کامپلکت او این کامپلکت انا مقصد уголок беларус ке бо хеле айташ диван мебошава мақсадо айташ меброя айташ меброя и 2200 сомони ай 2200 сомони ша иш 1500 сомона ишам айташ меброя механизм дора ишам меброя сета бале иш сета ана инаш 2500 сомона материали навзадаги раскладноё 1200 сомон инаш 2200 сомон ай ана иш иш 1500 сомон ай
бо савдо мешаванд мақсад савдо мешаванд ин ай тройкаи сирх унаҳо сирхаш зардаш 2500 сомон иш 3500 сомон хай бо савдо мешавад унаҳо номерои телефон ая унаҳо бологиш кор мекунанд 185 96 92 96 қатъи ҳама вақт метавонед муроҷиат кунед малака рамати камон ин гарнитур ана 5500 сомонӣ ай фирмаи турецкӣ роликӣ мақсад ҳам дар дора ҳам роликӣ ай мақсад состояниш тозаи хушрӯ ай комплект чӣ дора бо комплект ана ду татмичкай шифонерай диванай баъд камота оинашун ай пуштай баъд бо диванаш ихел чӣ мешава ина диваншай ҷои баҷӯшавӣ ҳам дора мақсад баъд бо унохай диванои тоқа ҳам ҳастай шифонерои тоқа ҳам ҳастай инҷа диванои тоқа ҳам ҳастай ин шифонер тоқай мақсад 2500 сомон доставка установкаш қатъи мақсад дарош ролики қатъи агар буфорат қатъи тимичкош бигирӣ тимичкаву камот оина дора 2800 сомонӣ баъди татмичка камот оина мақсад ин диванои тоқаш қадди татмичкаш ана унаҳо диванаш 1500 сомонӣ ай як 60 ба 2 ай ин диванаш 3500 сомон қадди ду татмичкаш мақсад доставка установка агар комплектш ҳаст қатъи шифонераш бигиранаш 7000 ба доставка установкаш шифонераш уҷа поён да дидем ку ана мақсад баъд буна иҷа стиляжои магазин ҳастай иҷа стиляжои магазин агар кадомида ки дар кор боша мақсад ён фурӯшиям баъд наҷа стенка ҳастай фурӯшӣ бо иҷа як шифонери дигаам аммо фарқ надорад чӣ хеле ки маъқулаш боша мефурӯшем чӣ ба намефурӯшем якташ 800 сомонӣ мешавад бале якташ 800 сомонӣ мешавад ана мақсад иҷа чанд комплект ай баъд онаҳо болода як шифонери сияи турецкӣ дига дорем ура 2500 сомонда метем мақсад доставка установкаш қатъи чанд ба чанд бошагар 220 ба 240 ам хеле ай мақсад хай нави стиляжо ҳастай бо баъд ин ҷа як стенкаи дига ҳастай ин стенка 4 метр 4.5 метр ай 4.5 метр ай бландиш 2.5 ай 240 ам хеле мебаяд ана нархаш 2800 сомонӣ ай нархаш 2800 сомонӣ харошум состояние ай мақсад ина метавонем ки бин бигирем ина шифонерои се дара ҳам дорем ду дараш ҳам дорем се дараш 800 сомон ай ина иҷа дорем ду дараша дорем 700 сомон хай бо савдо мешавад бо савдо мешавад баъд бо ина иҷа матрасҳо дорем матраси ина матрасҳо дорем ана як 60 ба 2 ҳастай як 80 ба 2 ҳастай мақсад матрасҳо як 80аш як 80 350 сом як 60аш 300 сомон мақсад ҳай бо занг мезанен чӣ мекунанд доставка ҳам дора ин ҷам як тройка дига дорем ин тройкарам як бибинен ина мақсад тройка диван креслош иш 2500 сомонӣ ай мақсад хай бо савдо мешавад баъд наспалниҳо ҳастай германский ина ё 1000 сомонӣ ан донаш 1000 сомонӣ яъне ки состояние харошум состояние баъд ина шифонер ҳастай шифонер 2000 ин шифонер ай короче оина ай диван ай оина бе матрас ҷамонем диван ай диван матрас ҳам дора ду татмичка ҳам дора ана ролики ай турецкий баъд состояниш меган номерои соҳибша бугу состояниш хушрӯ ай ана 7000 сомон ай мақсад хай бо савдо мешавад харидор сумша аниқ мекунад харидор ана номерои соҳибша бугу номерои соҳибаш 918 38 33 31 ин номеро да занг мезанед ин шифонери тоқа ай
این شفانر توقعی 3500 سومونی است 3500 سومونی علاوهش 2500 سومونی است 2500 توقع یا چی داره؟ اگر کامپلکت بگیریش کامپلکتش 5000 سومون است اولا این دیوانش است اولا دیوانش این دیوانش این خطی این قطعی ایه انا اوش قطعی وایه وای چند نرخش انا او را نرخش 7500 سومونی مترسوشون هست کموت تمچکه و اینا همش قطعیشون هست اینه اکا این نرخش هم داره؟ این نرخش 2800 سومون شفانری توقع یا نه خودش توقع این کامپلکت بود توش فروختیم شفانر خولیه заводское یعنی توجیکی نیست 2800 نرخ داره با سودا میشوه همه سستینش خوبه مقصد نمرم 918 38 33 31 اینا با دیوان است دیوان بلاروس کی 1200 سومون توقع یا خودش توقع دیوانی با قوت با اینا نگاری تو داریم اینجا 1800 سومون دروزیش 240 مویکا دارد همش چیز هست مقصد بولوش سنگای بو همش مقصد تمام سنگش خطیه شما میبین میخری همش ما مقصد تمامی نمودی میبینم و میخریم مقصد قولینای تلویزیونای پالاسای کانسانیرای چه چیزی که هست برادرات اینم نمره 918 38 33 31 یا اینکه 907 97 00 96 زنگ زنید نرخ‌های سوز میگیریم مقصد سستن سوز باشه نرخ قیمت میخریم رحمت کما کن رفتیم اکا انا یو اکا гарнитуру комплект ба این کامپلکت اکا او کامپلکت چه 8000 میگیم چون یه دا مغازین 20-23000 سومون هم یا مول گانجو های سال توجیکی خدمت نیست های ساسانش سال توزا که خشرو های خیلی مترسی نو موندگی خیلی با دستافکا استانوفکا ها باشه با مثال خریدار باشه مسئولیت میکنیم اکا نرخش چند گفتی اکا؟ نرخش هفتنی مزو بعد نوجاده بود استولو چوی خراک داریم یا بعد پالیروفکا خوشی مادی داره بولش خوشی مادی داره اونا بولو را دیدی اکا اونا خوشی مادی میگنده یا در مغازین 20-23000 سومون ها انا جا با شفانری 5 دارم داریم اکا اینه 5 داره اکا استیسولی تشکند ها یا 10 سال پیش بروماگه نه که ماتریالشون با قوت ها همین سمارز همینی تلاش میکنی خیلی سمارز با یک عذاب میدرویده خیلی بو که حوزیره ام دی اف یا که نو لامینات حوزیره نیستن بعد از سولای سول چوی خرک هم هست اینا برای لباس کشوکنی طرف پولکا همه چیزاش هست ساسنش نرمال یا خیلی نرخی مثال مغازین نو با ارزون تره بعد نیست سولای چوی خری کانداکوری یا سول دست خطی متروشان کانداکوری شده پوچوشون با قوت نه 800 سومن مثال размер قطعی ها انا این размерش هم چند اکا این 80 با یک 70 بو هست 80 با یک 50 انا من размерش قطعی نقشه گفتم این размер این یک 80 یک 70 با 80 800 سومونی نیو بعد بود راجدا 80 با یک نیم 450 سوم بو هست 80 با یک 70 350 سوم این یوش دیگر که یا دیگر این размерشون هم دیگره بعد صفاتشون و نرخشون هر خیلانه صفاتشون مثال فرقیت میکنه مثال یا چون تو زخه کانداکوری کردگی پوچوشون با قوت لک زدگه اوش هسته پرستوی همیز پرستوی قطیس یا چند آگه؟ یک 50 با 80 هم 450 سومن خیلی با ارزان میشن یا نوان استفاده شدگی نیستن ساسانشون نو چیزی نوی استفاده نشده منزلتون نمرتون اکا 900 35 26 منزلتون بزرگ کونه بزرگ سخوه بزرگ گنجینا بعد با دیگه نمره هم هست 907 30 99 77 هم میخریم هم میفروشیم
нархо ё гап зада гирака нархи ака 8000 сомон ай комплект диван шифонер ойна тумушка спальный гарнитур матраси медицинский тоза мисол ана хел ме вардори бо тагиш ҷои ягон зимбистон боша шокои тобистона та мебини тобистон боша шокои зимдирам ҷо мешавам ва шифонершам калони хушуа материалошо материалои ами мдф российский хай сохтаган ира истеҳсоли тоҷикистони худ монад ва сифатшам хуб хай сохтага бева ё беуан бева не састанш нава састанш хариб чи нава ина диван шифонер аю тараф рафтем ина стулча пуфикуш не пуфикуш баъд ҷа камоти ойна дора камоти ойнаш ҳаста ина ду та тумушка перед кравануш ҳаста ин стенка горка ин истеҳсоли гуанжуай хеле самадени тоҷикӣ неста нархи 6000 сомон аст ана иш кровати детажа детский кровато ҳаста 1400 сомон баъд материалошонам хеле материали бақувватанда сеткаи тинук надонад чизошон чизо ғавз қай сохтага профило ғавз қати сохтага ана номери телефон 904 53 42 41 988 76 97 72 амон ло ромат камака саломат бошед салом алейкум ака гарнитуро кухни гарнитуро размераш чандаe нархош чандаe размераш 180 мешава ака нархаш 2000 сомонӣ мешава наван ё просто куна бозор лафотаси нава я о ё наван метавонед ин тамошо кунед бояд пеш бинед мақсад ишам ҳамин размерай мақсад светош фарқ мекунад размераш ҳамин размерай нархшам ҳамияй ой ишам хеле ишам ҳамин хеле глянсиви мега чиқи мега ҳамон хеле дарч глянс ин пасуда мойка меган ё нархшон 300 сомонӣ ай метавонам биям бо ай пеш бинам истифода барам ямо ишкаф барои пасудамонӣ ҳаста 250 сомда метиҳем сирх 350 сомон ҳамаш тайёра ҳамаш ҳаста стител ҳамаш комплект 350 сомон уш 400 сомон тинкаш камтар разница дора мақсад нержавики тозаи тинкаш хубтар айда нисбати иш бо иш 350 сом мешава ишам ҳамун чизае ишам 350 сомон иҷорам гуфтем ёшам ҳамаш як размер як нарх як чиз ҳастанд ана ки боваста инаҷа прихушка ҳастай о и прихушка и 450 сомай бо арзониш мекунем мақсад хати клиент бо муомила мекунем савдо мекунем 450 бо савдош мекунем хай харидор боша бо савдош мекунем хоб ина ҳастай бо иш мақсад тахтаги дисплейгиш ҳастай ина поёниш мақсад шкафча дора барои попшимонӣ ина иҷаш барои либосора кашор кардан ирадам пеши дарда мемонӣ прихушка мақсад созай састаяниш созай тоза кишруай ира 400 сомон мегем бо ягон сумакча арзон мекунем ира 450 ин мақсад камтар замонавӣ айда кухни гарнитури созай мақсад хушруай аҷоиботай мақсад дарошам ина гирдвана оҳан задагия мақсад обподам зашита мешава и размераш хуб 220 размераш 220 сангай мақсад сталесницаш сангай чӣ дора о насос дастакош спакош насос мақсад ҳастай мойкашам қатиш ҳастай мойкаш ташда мондагӣ ҳастай о та мойка дора мойкаш ҳамаш ҳастай смистител ҳамаш комплека метавонам бо биён ай пеш бинам бо
Ирас нархш 3000 сомон аст, бо савдош мекунем. Клиенте ки мақсад харидор боша, бо савдош мекунем. Ана рафтем я бор. Астай тройка я. Тройка дорем. Мақсад состояниш созай, мачалкоша мачалко хишванд. Ана нархш 2500 сом аст, бо савдош мекунем. Хуб, ҳастай стенка. Стенка бароям да тараф шифонерай. Ҷои либосмонӣ байн стенка барои чойнак пиёламонӣ, косамонӣ. Тари чизо да навзай. Размериш омеда ка? И размериш 280 дай. 280 дай размериш. 280 ба 2. Нархош? Нархш 1500 сом. Бо ягон сумакшам арзон мекунем. Ана иш 1000 сом. 1000 сом, не? 1000 сом. Иш 1000 сом. Бо ягон сумагашам арзон мекунем мақсад. Иш 1500 сом чордара мақсад созай шкаф дарунш калонай кашкашак 4 та кашкашак дора. Боло 4 та тумачка ҳастай. Аса состояниш созай. Состояниш хушрӯй. Метонам бо биёнай пеш бинам. Ана и тройка. Иш тройка ҳастай, боз дивана мешава. Меброя? О, хеле хоб мекунад раскладной. Хоб мекунад. Мақсад ин нархш 2500 сом, бо савдош мекунем. Арзон кадан метем мақсад одами харидор. Арзонтар мекунем метем. Ё тоқа, я? И тоқа, кресло тоқа. И 250 сом, бо ягон сумакша арзон мекунем. Ишам тоқа, кресло. Мақсад бо таксарича дора, мақсад метони ки вақти чиркин шид кушода бо бушӯиш. Саришам мешава. Ана и уголок ҳастай дарозиш тариш 3 метр 70 сантиметр, итариш 2 метр. Нархш 650 сом. У дар байни ё места. Мақсад ҳисоби ҷоти ки танга калиш мондаги. Дар байни ё места. Аз состояниш беҳува истифода бурдаги. Камтара канатара. Нархш 500 сом. Бояд клиенти чи боша, ягон сумакшам арзон. И тюрмо 350 сом, бо арзонтарш мекунем. Состояниш созаш швой. тоқа, я? Тоқа тюрмо. И таблетку? Таблетку ҳастан ёра 50 сомонӣ мегем, мақсад торш мачалка заги. Аҷоиб бутай. Созаш состояниш. Мачалкашам 50 сомон. Калонтара размериш камтарак ягонаш калонтара. Хуб, и кухни истеҳсоли Полшаи Сабират Тоҷикистон аст. Ана размериш 260 аст. 2 метр 60 сантиметр аст. Мақсад неҷаш ҷои моикаша, моика мия. Я ҷои моикаша. Ин нархш 4500 сомон аст. Бо ягон сумакша мақсад клиенти чи боша арзон мекунем, харидор я неқ боша арзонтарш мекунем. На ҳастай бо инаҷа бо ҳам истеҳсоли Полша дорем мақсад. Ана иш 240 бо барш як антресолга дора уҷада антресолш. Ана и 240. Ин нархш ишам 4500 сомон аст. Метонӣ набо. Иҷаш ҷои моикаша. Иҷашда моикаш меа. Мақсад моикаи нав мехарим мемониш. Ё наван. На антресолиш иҷа мондаги як мақсад. На ям барям дамя. Ям барям дамя 240 мешава. Размериш 240 мешава. Не ёраш, ну. Ёш беван. Ёш канан, ёш истифода бурдаги. Мақсад нархиш 1500 сомон аст. Моикашам қатиша. Размериш 260 аст. Манзилатон номератон ака? Хуб, номерои мо 911 11 43 70 ҳастай. Ҷои мо бозори Саховат кана, бозори Саховат ҳамиҷа ҳаста. Метавонанд тамошо карда омада боз аз наздик шинос шуда метавонанд ки бо истифода баранд. Гиранд истифода баранд. Раҳмати камол ака. Хуб, саломат бошед. ин номеро 908 33 03 59. WhatsApp имо даем 009 88 01 88.
Вавилон бо агар касе як махтода Вавилон дорем 918 87 37 31. Салом алейкум. Купачой 4 купача 4 таксари наван. На чанд намудиш бухой кадом намудиш бухой ҳаста ҳамаи намудиш нархи навош ҳаста 1500 сомон дорем на айлав тои лавша тои 1500 сомон ҳамаш наван ё бе истифода нобурда ойни сархи лавги иш 1000 сомон 1000 сомон не истифода нобурда ин сархи лавги 1000 сомон 4 купача 4 таксари мо дорем курпои аста ба додама 180 сомони купои нава ҳаста арусиё ҳаста болишто ҳастан чанд намуди 35 сум 40 сум агар боша мехарем хи курпо қабул мекунем чӣ намудиш бихоҳад қабул мекунем купача беушан ҳаста и купачаи беу 50 сум 60 сум 70 сум купача болиштан ҳаста чӣ намуди ки мехоҳад барои клиентҳо барои чиё ҳамаи намудча дастрас кунам метонем қолино чанд намуд дорем 3-4 ха эронӣ ҳаста тоҷикӣ ҳаста саюзӣ ҳаста чанд намуди ки бихоҳад ҳаста қолинои беу мисол ака инамин дуташа гап занем намин и эрониян 3-4 1800 сумия дутая намуда хай бо ҳастаи 3-4 тоҷикӣ ҳастай 700 сум 800 сум 500 сум 3-5 ай 500 сум то 1000 сум 1500 сум бо турки шан ҳастай хай чӣ намуди ки бихоҳанд ҳастай барои раҳмат камака саломат боше номеротон ҳамун номеро ҳамун номеро даем даму экранда опши мезанем майла ка раҳмат камака чанд сума нархиш и комплект чӣ дора нархиш хамақсад чи гарнитур фанер диван ойна тюрмо ду татумочка ҳама спальни гарнитур общ комплект 6000 сомонӣ васа наш фанери зард сохчопа анаи оростаки вай 1800 сом белорусский шифонер баландиш 2.30 ду тарафангиш ҷудо мешавад ҷудо мешавад айна бе красн дерева шифонери саюзӣ ӯ 1200 сомона хай ӯ деталиш беҳтарин детали ҳами чиай болонгиш адил нест ҷудо мешавад болош антресол дора баландиш ози ҳами хел 2.40 ира нагуфтен чанд ба чанд ака 2.60 ба 2.40 2.60 ба 2.40 иш фанер купеай иш фанер купе 2000 сомон 2000 сомон иш састаниш навай yani чанд ба чанд ака размериш 2.40 ба 2.30 ростаки иш фанери ленабадския и 1500 сом 1500 сом як 60 ба 2.40 ду тарафиш полка ду тараф я тарафш полка полна ход я тарафи гаш ду та полка ва вешлка байншани ду полка вешлка поём кашака оча шфане ин спальни тоҷики хелмонаи испан тоҷики 6 дара шфанер ду тараф вешлка байн полка рафтаи поём кашака дарбача майдак 6 дара хати диванш ина диванш аста бо ойнаш аста уҷа ойнаш аста ин нархиш 3000 сомон 3000 сомон комплект састаниш навай бигем ира як моҳ истифода бурдагӣ оча шифонери седараи саюз ӯ ростаки ӯ аста ӯ шифонери седараи саюз 1000 сомон пара вешилкай полка дта кашак дора бо полка байн полка вешлка
ай деталш ба дараҷаш ай ҷавоби ҳозирара мегам ё барои хуни 200 сом иш 200 сом барои хуни ишан 200 сом дарози и бландо 300 сми о бландо 300 сми ина диван спальни рафтам ака иш фанеш спальни розаш мегам спальни қати камочай ойнаша да татамочкаш ё комплект 1800 сом меша састаниш нав компютерный стол ойнаи 150 сом прихошкай белорусский прихошкай хайна купай нархи навош бо дар ҷо ойна дора хай ҷаҳуи меша кашак боло антресол ҳамаи чизш хай қоидавия 1500 сом састаниш нав кресла дар кува кресла чия раскладушка буряй кресло ҳардаш ё 700 сомони 700 сом односпальный румынский красное дерево миражай и 500 сомони хайди бақувватай кан дуртара и сервантоай блок да табала бо да блок шуҷабад ё донаш 500 сомони ё полнихо полка нами як чанд блок ай кадаш чиш да блок иҷа дора да блоки возу поёнда чикадемаш нархиш ё 500 сомони я блокш кару калибел ай бо кам ҳалоҷин гам мекуна ҷанча и 400 сом 400 сом и барои магазин ай пеш ду тадарча дора ай пешакиш иҷа болош чиай барои и 500 сомони иш қатиш нест и тумичкаш бо адельни 200 сом поставка як 180 сом шаги ана инаҷа спальниёдам рафтем ака ана холодильникотон я и холодильнико Москва ай суме занам бор мекунанд бачако рӯй мекунанд ҳар ҳафтаи 15 рӯз пасам рӯй мекунанд 10-15 таи навози як 4-5 тайгаш мондаги морозилникош ҳамаш 100% кор мекунанд бигем бе ремон рӯй кесан ремону када мақсад 100% рӯй кесан баъд гарантия дорем ака гарантӣ то 3 мора дорем гарантӣ нархиш ай 1500 сом сар меша то 2500 сомона хай бо майдакоиш ҳастад ки нархошон ҳар хелай 800 сом 700 сом ина индезит айсиле дарш айсай полко шуште семиш хай ямешвен тозашон мекунем гем ян Москва омагай ам як 4-5 тайгаш морозилникош морозилник 100% ҳамаш кор мекунанд ана майдакш ин майдак 800 сом ями тоҷистони химона халадани майдак байна боҷаи паранаста индезит атлант қаямач кадом фирмаям ба қабш кунем айса Настралко, LG, Samsung, LG. И 2000 сомон 5 килога. Хай иберементай. Стракай хубай. 1200 сом Samsung. 7 кило. 7 кило. Иш 2500 сом. 5 кило Samsung и 1500 сом. Бой надорем LG 1500 сом. Иш 5 кило. Бой на сайзи холодильник дорем. Дурун шозида запчасто про яда чишда. Иш 1200 сом сайзи. Кор мекунад сад фоиза. Минск холодильник. Атлант.
Испальник Королевский 2000 сомон. Матраси пружинный. Тайо. Як шифонер бад разбе савдош кем разбе болоямда мондемаш. Испальник гарнитура общий комплект. Диван, ойна, шифонер, да татамочкай бар, пояншда комод. Комплект 6500 сомони. Або савдо мекунем барои клиентҳо. Доставка, установка ҳам дорем. Дуруни шаҳр, беруни шаҳр савдо мекунем. Дуруни шаҳрда бо ягон чи савдо мекунем, доставка, установка қатъи. Тамом озираш бо? Озираш да тамом. О, ҳам қачи дор. Ака номеротун, манзилатун? Номером? Ҷамена. Ҳав ҷамена исан? Ҳам қабул. Ин номеро 98 33 03 59. Бо номерои 009 WhatsApp имо даем 009 88 01 88. Вавилон бо агар касе ҳам махтода Вавилон дорем 918 87 37 31. Ҳамин манзил бозори Ганҷина даем. Куна бозор мегам мебеле куна. Ай ҷабомият чӣ намуди маъқула клиентода ба таби дилшон иншалло меёвам. Раҳмат калом кунам. Аллоҳ баракат. Инаи ваҳноҳои камкам ягон ҷошон дефект доран ака. Ё ай 2000 сомон сар мешаванд ака. То 7500 як 80 чи ака. И 5 например на и пачкан ака ягон намҷа сарапи надоран. Но нархш 5500 6000 нархи хичонан акаҷон ира. Ҳамин ба хотирам дефектушуна. Ина як 70 дора, як 60 дора, як 80 як 70, як 60, як 70 ниё ина танакагион дефект дорам. О ина ё шака 750 сомониан дефект доранд. Мақсад расискиян ака. О ҳамаш ян ахян. Анамин ҳамаш ян ака. Як 70 бисёртар, як 60 ба дорам байда. Ивано як климам доран чугуниёи нав, як 70. Баъд ина ина ҷабо и размерш як 70 2200 сом сар меша 2000 сомон. Ис 290 доллар 280 доллар нархи хичонан ака. 3000 например 300 нархи хичонан. Доран ягон ҷо ба хотирам дефектушон дирношон надора. Лавошон доран кам. 100% о на панаи дирношон ягон бе дефект не фақат лавошон ягон ҷо кадаги. Нам лавошон пайдаган ё. Ана ина бо астеҳарда ина 1500 сом например. Немҷаш камтар дефект хати омадаги. Дирнош ягон дефект надора мақсад. Ина союзниё астеҳ бока. Союзни як 600 сом 500 сом ака. 500 сом сар мешад то 1200 сом ҳаст. Ина дарои чиан эрониян як мисол ғавсан ам карокушон ғавсан ам чун ё 650 сомониан мақсад. Дирношон ваян апилкан да прессовни. Унаош 550 сом акаҷон. Унao Türkiye o diğer siyoş Türkiye 750 som 700 somoni meshava bush. Ina isham yok ish. Ina isham unao la 650 somoni meshavan ya 650 somon naavani karokoy g'avs qati maqsad g'avs khshurano. Ina bad dorem ina ish mexzadagi ay. Ina hasta ina 520 somoni meshava dar ish khaym def prastoya. о ишо ваёшам 680 мешаванд ҳар диюш трезори чӯбӣ дорем пашти ҳама размер аста 120 ба 130 1 ба 120 ина 1 ба 120 например 240 сомон мешавад 120 ба 1 нимш ина 350 сомон мешавад ё чӯш қоқайда сушид кадаги ака каҷала маҷала неста чӯшон тозан ҳама размер пашти аста да ака закас ҳам мегирем ай 5 та боло ина 12 4 ба 3 размериш баландиш 3 метрай бараш 4 метрай иш 3800 сомон мешава унao дигариш 3 ба 3 уш 3 ба 3 3400 сомон мешава ушака жестошон 0 не 1 даям хеле да ина бад бо аста 2600 сомон даваним ба 7 бад уна аста уна бо 4000 сомон 4 ба 3 ол истои ғавс қатиан ха 1 шашам хеле истои ғавсан 4000 сомониан ина даро дроношон мдф ан 90 бада размерашон 80 бада ҳам дорем ё ина нигоҳ кӯ оҳани болош оҳана дронош мдф ламинат задагиай ё шака например 720 сомонӣ мешаванд ака
бо ҳастаи листи ғавсараш 750-770 сомон ҳами чиза. Ана бо ҳастаи абшифкадор ҳастаи бо. И даронашон абшифкадор яхелаш абшифкадор ҳам доран. Не МДФ-ан бесе абшиф. Ина ида тараф оҳанай бародар. Ина ида тараф оҳанай. Ина ида тараф оҳанаш 850 сомай 830 мешава. Як газда дайда мақсад оҳанаш ғавш. Ина даронаш чихолдорай. Идараш чихолдор ака мешидаги 620 сомонай. Як газда дай ҳам оҳани болоша. Даронаш чихолдор. Ина ба дарои МДФ ҳаста ё 530 мешаванд, 520 мешаванд. 520 МДФ хитоян ҳамаш. Ина трезои кунан чуян ина например 120 ба 145 айда ҳами чиз. Ҳами 120 ба 145, 50 ба 120 мешаванд например 220 сомонай. Решотка ҳам дорад даронаш. 220 сомонай. Ина форт решоткаш пушта часпдаги. Ана баъд ина форчкора бо нишонте форчко ина бинем форчко 160 сомон, 40 ба 40, 40 ба 50, 50 ба 50. 160 сомон. Ина трезои алюминиан 120 ба 1.5 ана. 146 ба 120, 120 ба 1.5 да мешаванд. Например ё 700 мешаванд, 650 мешаванд алюминиан. Ина чой хай дарои чуи пешнан 250 сомони ана чуи пешнан ё хай ғавс чуи тоза ана. Унаш 1000 сомона чуи де таваққай да чуи тоза ё 1000 сум лакзаги. Он тазои рабочий ака 300 сум ака 320 сум 350 сум комплект. Хати ҳама чизошон ҳам мебари мечаспонӣ. Рабочиян ки састенаи хубан ака. Ё нави камаш да 800 750 1000 ам хеле анда. Ина 350 сум ё 350 сум ака. О бале ака хати. Ба термексора нишонте термексо ҳам астан термексо соз кадагиан. Мақсад намешкан гарантия як мо. Ина ремонт кадагиан например 400 сумай 70 литр. 80 литр 80. Иш ака иш 450 сомон ака. Ё ремонт кадагиан ака ё 450 сум 80 литр ан. Уна 5 литр 400 сомон ремонт кадагиан ишам бародар. Анамшам ремонт кадагиан. Бо даривази бош агар нем хе чизо мехарем мақсад унитаз, ванна, да, треза. Мо харида фурӯш айда мақсад кор мо. Ина плитор 400 сум 450 сум плитор созам ака. Плитор 450 сомон ака. 450 сум 100%. О, ди комфортка газ, ди комфортка плита. О, бо боша мехарем дар бухом. О, боша дар мисолам хеле бо мехарем ака. Ина дари мақсад дарои чиян? Дари пластики зарда золотой дуб. И як 20 ба 240 ака. ин 1200 сомон мегем бо арзон мешава. Баъд уна дарои чуи союз аст 150 сум ака 170 сум. ин халадилником 700-800 хайр ремонт кадагиан 1000 сум ам дора 500 сум боло сар мешава халадилником. Трезои пластики рабочиян ёс трезои пластики рабочиян ҷура размери 44 ба 1.4 600 сомон тирки тоза фиратпинан. Баъд размери калон ҳам дорем 1.74 ба 1.44 800 сумай. Бо ҳастаи 2 ба 1.44 ҳастай ака. уш 1000 сум ака қати мисол форчка чӯ шавад. Трезо ина 1.40 ба 1.94 ё хай 450 сум ака пластикиан. Аркан барои домака. Ина баъд перелора нишонте перелора рабочио. Ёра 1200 сум мегем. 1200 сум мегем хелиш 3 метр зиёд айда 7 метр. Маҳро беой нек перелои созан ака састянаш хубан. А треза пуза чизе боша бо хеле мехарем да мисол ам чизо боша мисол дарои табақа идаи табақа размериш 1.5 ба 220 1.5 ба 220 например 1200 сум. Унаш 850 сомон 226 ба 1.92. Кадом ё три дарои табақа 2 ба 1.50 1000 сум мешавад пластикиан 1000 сомон 1000 сум мешидаш. Решотко 600 сум 550 сум мешаванд. Размериш 1.5 ба 1.10. хош да ҳам чизе боша бо хеле мехарем мисол даривази бошад бо даривази ванна унитаз дар треза кондитсионер холодильник инами дарои оҳани дарои междукомнани чӯби бошад мисол пластики трезои пластики чизе ки бошад мисол дар ҳамин рақамон 919 010157 65 002 занг занед мехарем. манзили мо 46 микрорайон Крупский 1 хона бозор. Саломат бошед.
бозор да ина кор мекунем акад бисёр одамо ҳастанд хонашондаки ҳамин мебелашон камтар мақсад чӣ мешава хеле дарошон ито мешава ё ки кашакошон чӣ мешава ҳамора уже дига истифода намебардан мегиранд мепартояншон ҳамора шаҳр нест партофтан мақсад мо метавонем ҳамора аз нав реставратсия кунем бо ба ҳолати аввалашон биёрем ака мақсад дар хонашон мерем реставратсия мекунем метиҳемшон ё ин ки агар буфрӯшашон бо мо мехарем ба нархҳои дастрас усто бошин номеротон гап мезадем номером 918 38 33 31 бо мегафон дорем 907 97 0096 мебели куна мехарем халадени кондитсионер чӣ чизе ки мақсад фурӯшӣ дорем хонада мехарем чизое ки вайрон шуда истодаанд метавонем мақсад ба ҳолати аввала ё ин ки ремонт карда реставратсия карда тиҳем раҳмати калон ака саломат бошед салом алайкум ака ин гарнитур комплект а бале бале валайкум нархошон комплектшон баландиш барш чӣ хела баландиш ина 230 спальни гарнитурик мисол ин наваш 18-19 ҳазор сомония инамо иҷодад арзонтар нисбат ба ҳам одамое ки мисол зурашона мерасад нав дар хариданда мисол аз мо меян мегиранд истифода бурдаги бале нархиш 7500 сомонӣ бо савдо мешавад 7500 сомон инамин спалниш спални ина королевский мегӯянд инамин ойнаша на ойна шуда як тумбук дорад якта тумбушка дорад бале як тумбук дорад нархошон чанд гуфтем? нархаш 7500 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳа нархашон инавиш. ишам спальни гарнитури на фасаду дарои турецкиян киё. Фасад дарош турецкиян. Ишам мисол 5500 сомонӣ мегем бо савдош мекунем. Спальниш. Матрасиш ина медицинский. چی داره با قطعی؟ قطعی هم کامپلکت oyna دارد تنبوک دارد. نمرتون منزلتون اکا؟ 988 76 97 72 904 53 42 40. رحمت کم اکا؟ سلام علیکم اکا آنه دارتون؟ علیکم السلام نبو اینجا داریم با مثال برای میزوزه اینا درونی خانگی داریم برای چویان مثال این نوش 2,500 سومونی ما اینجا اینا آوردگیم 1800 سومونی میگیم با سودو میکنیم اینا قلفو این درونه که حولیه بلندش 230 ای را میشود مایده کدام میشود بریده شون میشود مثال اینا کدام میده که محفوله اینا درو در چوی توزان زاموکوش قد بای نه زاموکوی کیو زیاد زاموکی همین خودش قریب 300 400 سومونه با چی دارین اکا؟ سلام علیکم اکا این گارنیتورتون و علیکم السلام اکا جون این شفانر خولی های نرخش 3700 سومون های заводской шифонер ака ида магазин нархиш ҳай мумкин 10000 сомон данатан там шифонера шифонери королевский меган заводской шифонера ида гуванҷов тайёр мешавад и спальни гарнитура белорусский ай инаи шифонер дора диван дора дута тумбучка дора камо дора ойна дора нархиш 6000 сомон ай и да магазин 17-18 сомон ай нархшака просто ҳами камбудӣ дора ки дасти диюм ай ана уна шифонер дара дорем бародарҷон 600 сомон бо ҳам мефурӯшем ҳам мехарем кадоми агар фурӯшӣ дошта боша ба ҳамин рақамҳое ки мо дар таи видео мемонем муроҷиат кунанд мо мехарем бо ҳам мефурӯшем бо доставка остановка бурда ба хонашон бепул мечаспонем метем дуруни шаҳр инам хеле акам салом алайкум бародаро инаҷа бо шифонер дорем шифонери купе седара ҳай ролики ҳай нархи 2500 доставка остановка дуруни шаҳр
اینا برادرو نمره 202 301 هم مراجعت کنن میفروشیم هم میخریم کدام مبله فروشی بیو داشته باشه همین نمره دا مراجعت کنه حتما کارشا بود میکنه نخه شفانه نخه دیوانو داریم ادنسپالنیو داریم دیوانی روزا داریم این دیوان 700 سومون است عدل 700 سومون دیوانی روزا این ادنسپالنیو هسته ادنسپالنیو 650 سومون دونشه درونیش ها بردن به پولای استولای چویخری هسته که رازمیروی 80 با 1.5 هسته 400 سومون اونا 80 با 10 هسته 800 سومون 1000 سومون اومده پیش بینید مسئولیت میکنیم با سودو میشوند نرخوش نمراتون؟ نمرم 202 301 302 مراجعت که هم میخریم هم میفروشیم با چی دار نکن؟ نه برادر جانو با ستنکا هسته ستنکای بلاروسیایی ستنکا نرخش 2.500 اینای هسته 1300 سومونه نرخش این ستنکای پشینه های سایوز اینا کوخنیو داریم اکا جون شفانه رو داریم کوخنی گارنیتور این تنبوچکا فقط یا فقط تنبوچکا هسته اینجا کرسلو ها هسته این را چند میگو؟ این نرخی 500 سومونه پویونگیش 800 سومونه کلون ترکه این چنده؟ این رازمیرش این آوزی رازمیرش میکنیم رازمیرش 1.5 ده بگیم 1.5 رازمیرش کلون ترک کنیم این اینجا با برادرها کرسلو داریم برای اوفیس کارخونه کرسلوی کوری هسته نرخشون 1000 سوم 800 سوم 1.5 هزار این سیاه چنده؟ این سیاه 1000 سوم و همش یخه ای چند قردر کار باشه با سکلادا داریم بسیار داریم ای کرسلو هم ایاش هم بسیار داریم ایام اینجا پروسو برای ویترینک بسیار داریم ایام نوجا یا 1000 سوم 800 سوم وابسته صفاتش ای وابسته سستانیشون ده تاجا داره ماتراسای مدیسینسکی قطعه نرخش 2.500 سومونه مدیسینسکی ماتراس زاودسکوی در تاجیکستان تایر شیدگی نیسته برادر جان این ابو هسته شفانری کوپه دداره نرخش 2.500 یک طرفش چیه؟ این یک طرفش پولکا های انا یک طرفش جای لیبوس کشولکنی نه اینجا جای لیبوس کشولکنی بلندیش چند باشه؟ این بلندیش 2.40 با 1.80 این اینجا شفانری روز هسته نرخش 1200 سومون 6 داره چی؟ برادر جان با نرخش شفانری داره کلون داریم هیچ با کورژوک داره هوی می شود داره طرفش لیبوس یا طرفش پولکا نرخش 2000 سومون 2000 سومون؟ این شفانری کوپه 3 داره در بالاتر همیشون تون دو دادیم هم خیلی های نرخش 2.500 دستاف کستانوف که درونی شهر برادر جانو این اینجا با سپان گارنیتور هسته این اینجا شفانر داره دوغ سپالنی داره کامود داره ده تتموچکا داره اوینا داره پوفیک داره نرخش 8.500 سومونه سستاینش رنگی همین مگازین چه خیلی سستاینی داره همون خیلی سستاینی داره همین به حد توزای دا مگازین 15000 سومونه نه نرخش 50% سکیتکا شیدگه مولها از دستی دویون این شفانر داریم 2000 سومون 6 داره شفانر بیام زاودسکوی شفانری نغزه دو طرف جای لیبوس کشولکنی داره موبایل پولکا داره یعنی تا کشک داره برادر جانو با مراجعت کنیم با ما میخریم هم خیلی چیزا را انا برادر جانو با اینجا داریم پریخوشکا داریم نرخش 1.500 سومون اینجا شفانر دداره داره برش در جای لیبوس کشولکنی بولوش تنبوچکا داره پایینش تنبوچکا داره موبایل جای لیبوس کشولکنی اوینا داره نرخش 1.500 سومون اینایش هم 1.500 سومون هر دش پریخوشکا هم در کار باشه نه مرحمت
بیو جبریم بو هسته من اگه اینم دیتایی را پرسیدگی بود اینم گفتین حالا سایوز نکنم چخیله او این دیوانی سایوز دوخسپال نیست سایوزه نرخش 1000 سومون های برادر جانو سایوزه مترسوش خطیه просто пешина ҳаю солои 85-86 ҳамин соло ҳай бародарҷоно бо иҷа дорем кухни гарнитурай размериш 240 нархиш 3500 глянс хати тайёр шидага глянс не мдф глянсиш бо дига чиза и мдф ҳай глянсда хубтарай мдф ҳай иш сталешниса ҳай сталешнисае ки ода тобоварай 240 сомон ина ҷавод дорем ана ёш глянси ҳамун мегуфтагид ана ёш глянсан ёш метриш падзакаса метонем тайёр кунем метриш 1300 сомон ана ё мдфан метриш 1800 сомон 240 сомон 240 дарозиш 240 чанд хари мақсад дар кура 1 метрай 2 метрай 3 метрай 10 метрай заказ қабул мекунем номерои 231 муроҷиат кунанд ина тройка ҳам дорем тройка ки састаниш ранги магазина нархиш 3500 сомон дута кресла бо айташ меброяд диван мешавад агар имконият бошама ишонту айташ бо баромадаи хел дуқспални мешавад нархиш 3500 сомон инаҷа бо кухниё дорем айёшам мдф глянсан нархи ҳам 3500 сомон بسیار میگه من کونا بازار می نویسم بسیار میگه اینجا کونا بازار هم میگن اینجا هست که ما با ناو تیار میکنیم این چیزا با ناو تیار میشوند سخو داریم تیار میکنیم برای فروش میاریم ارزانتر مقصد چیم بازارهای دیگه ارزانتر میفروشیم اینجا ما یا به حد صفاتشون صفاتای خوبن اینا خیلی با کخنی گارنیتور داریم یعنی کخنی گارنیتور 2 متر нархиш 2200 сомон ай ё нава ё истифода бурдагӣ нестанд унаоҷа бо кухни гарнитуро ё ҳамун размер як 240 о бародарҷоно ё кухниёи 240 ё любой размер мақсад дорем 80 мақсад заказ кунен ҳама вақт тайёр мекунем чӣ хеле ҷои шумода удобне ҳастай ҳамун намуд мо тайёр карда мурда доставка остановка карда хонатонда мерасонем кухни тамоми намуди светиш ҳастай инаи 3 метра кухни ҳастай 3500 сомон нархиш 3 метра дарош насосан насос вакуумния закасам қабул мекунем ба номерои 231 муроҷиат кунед закасҳоро қабул мекунем ҳам куна боша мехарем инам хеле бародарҷоно инаи шифонерои седара ҳастай 1300 сомон нархиш ё истифода бурдагӣ нестан вообще ё ҳама ё наван ё ҳамаш истифода бурдагӣ нестанд наван размериш баландиш 2 метр памиш 120 ҳамаш дарош насос хатиянд инаиҷа полка дора бо 1300 сомон нархиш ба номерои 231 муроҷиат кунед дара ҳастай бо иҷа 750 сомон бо ина дара 3 дара 4 дара ҳам дорем озираш дар онҷа ҳастай заказ ҳам мегирем ина хел кухни ҳастай ҳам рекламаи мо фирмаи мо сомон мебелай ҳозир ин номерои даташ настага бисёрш кор намекунам барои номерои пешинаи номерои ҳозирамон 202 202 ба ин номеро муроҷиат кунед инаиш фанер чордара ё ручкош часпондагӣ нестанд ё истифода бурдагӣ нестанд бародарҷон ё фақат чизе ма ишон додистам наванд чизои кунара пештар гуфта гузаштем ё ҳамаш тайёр мешаванд ҳамиҷа бо хости мизоҷон инаишам бародарҷон кухни 3 метра ҳай ай материали хуб тайёр шидагиай нархиш 3500 сомон доставка остановка дуруни шаҳрда бепул
заказ ҳам қабул мекунем ки размери хонашон чанди боша ҳам хел размер тайёр кардан бурдан мечаспонем. ана бародарҷоно бо спальни гарнитури беларуски бои хели моделиш ҳастай. иш ҳам чордараи диван дора, камо дора, ойна дора, ду татмичка дора. нархиш 5500 сомон ай. медицински матрас дора. состояниш хуб ай. матраса мефурӯшен шумо? бисёр мефурӯшан? мефурӯшем модели не ки биғалта ягон хона мефурӯшем хеле нав намефурӯшем мо матрас. не ки беу мефурӯшем. инаҷа шифонери седараи чи ҳастай? ролики ҳастай. ин нархиш 2500 сомон доставка остановка. дар поён ду намуди дигаша ишон дода будем. ям шифонерай. отдельный гуфти нархша? бародарон отдельный гуфтум комплект ҳам дорам мақсад комплект қати 4500 сомон ай. 4000 сомон мешавад доставка остановка кадун шаҳр бепулай. отдельный шифонериш 2500 ай. отдельный диванша мефурӯшем 1500. отдельный ҳам мешавад хеле вариантош ҳам ҳаста. дивани холӣ ай. дивани холӣ ай нархиш 2000 сомон. ду татумбучкам дора қатиш. нархиш 2000 сомон. иш комплект да шифонер ойна буд. шифонер ойнаша харидан. фақат озираш да диваниш мондаги ай. ана бародарҷоно бо спальни гарнитура дорем. и заводскоя ям нархиш 7500 сомон ай. шифонер дора. ина тюрмо дора. ойна қати камотиш. ина иҷа ҳастай бародарҷоно диванам дора. диванош иҷош ҳуй мешаванд. барои ягон чизи ба ҷои тамондан. ду та тумичка дора баришта. и 7500 сомон ай. нархиш дар магазин 25000 сомон ай. фақат состояниш хуб ай. дасти дуюм истифода бурдаги ай. состояниш хуб ай. инҷа бо дорем диван дорем. нархиш 3000 сомон. ира матрас мезанем. ҳамаша 100% када метинем. дивани холӣ ай. и дивани холӣ ай. инҷа бо комплект спальни гарнитура дорем. нав сабират кестем. и полни ишам комплект ай. и нав тайёр шидестай. нархи ҳам 7000 сомон ай. матрас мемонем. ҳамаша 100% када доставка остановка мекунем. бародарҷоно бо иҷа дорем стенкаи беларусия. чанд метр ай? 4.5 метр ай. нархиш дар бозор бародарҷоно 18000 сомон ай. заводскои ба беларусия омагия дасти дуюм ай. мо нархша 7500 сомон монем. доставка остановка дуруни шаҳр. ду та шифонер дора баришта дидара. бо 3 блоки дига дора. барои пастудамонӣ стенкаи беларусия. бародарҷоно инаҷа спальни гарнитура дорем. ям состояниш беҳад хуб ай. состояниш тозаи бад ай. нархиш 7500 сомон ай. шифонер дора. ду та тумбучка дора. ина диван дора. диваниш медицина матрас дора. ана тюрмо дора. состояниш беҳад хуб ай. состояниш ранги магазин ай. нархиш 7500 сомон. дар магазин 25000 сомон ай. моли малайзия ай. беҳад состояниш хуб ай. ина бародарҷон иҷа стиляж дорем барои магазин. ё нархи як донаш 350 сомон ай. 4 дона дорем. донаш 350 сомон ай. нархиш ба номером 202 31 32. агар ҳамин чизое ки ма дар ҳамин видео ишон додестам шумо агар фурӯхтанӣ бошен ягон чизои хонатона фарқ надора молҳои хона чизе боша ба номерои 202 31 32 муроҷиат кунед. ҳатман мо харидорӣ мекунем. номероро бо як борга гап мезанам. бародаро фаромӯш накунед. 202 31 32 муроҷиат кунед. ҳам барои харидан ҳам барои фурӯхтан. хоб ака саломат. салом алайкум ака. майли. ана ин холодильникотон чанд ай? германия 2000 чанд гуфтем? 2400 сомон. ина дурунушон морозильникош ҳама чиз 100% кор мекунад. як моҳ кафолат. ана иш акаҷон.
Весь фрост. Издание. Здесь. На морозилке поюншта. Нархиш? Нархиш 2300. 2300 сомон будааст. Ам беко. И Туркия буда. Як моҳ гарантия? Моли Туркия нархиш 2300 сомон. Холодильники 2 метр будааст. Налип хир нависаге. Ҳамон дидаги мо просто калонашай. Нархиш 2900 сомон. Не бош. Ям 2800 сомон. Ина баландиш 2 метр. Ина дурмушон. Калон шамой ба фикрам. Ина Samsung. Россия уланги. И тараф шо нечава. Оригинал. Гарантия Шанхай? Ҳамаш як моҳ. Ин холодильником 1900 сомон. Я дурмушон. Я моҳ гарантия. Фотошон. Морозильник штагшта. Морозильник шам кор мекунай? Ҳамаш кор мекунад. Европейский. Алай холодильники итальянский Electrolux. Ду тарафови мешава. Нархиш чанд гуфтега? Нархиш 5300 сомон. Комфорт. Морозильник шум. Лекхер. Bu yakta digari холодильник. Durmuş olsun. 100% است. Morozinlikuşu setirdim. Ama işte. Narxi 2000 сомон германский. Ана холодильник пастрак шина. Минск, да? Холодильники сави. Ама каҷон иша чанд гуфтин? Минск. Морозилник, а? Ин морозилник буда барои салои ина. Тормошо. 1500 сомон. Ишама? Ишам 1500 сомон ина. Я морозильник ай. О, ина полный морозильник. Наку стрелку. LG 5 килограмм даст. Да. Инвертер, моторш инвертера. 2100 сомон. Состояние новое. Гарантияш я моҳ. Ага, гарантияш я моҳ. Samsung 5 кило 200 грамм.
Чанд? 1500 сомон. Ана бекко 7 килога. Нархш 1500 сомон. 10 килога 3100 сомон. Ана LG 8 килога инвертор. Нархш 3400 сомон. Ана ишака 1400 сомон. И чанд килога буд? И 5 килога. Ана LG 5 килога. 1500 сомон. LG 7 килога. 1200 сомон. LG 7 1200 сомон. LG 5 килога. 1500. How much LG? Ана иҷа нуқтая. Samsung ина 8 килога 3000 сомон. Як моҳ гарантия состояниш нав. Ана Samsung 6 килога. Нархошон 2300 сомон. Акваут. Аристум. 6 килога ё 8 килога? 8 килога нархш? Сушка дорам. 2500 сомон. Семинис. Ё чанд килога буд? Семинис. Германия. 2200 сомон. Samsung 6 килога. Ира чанд гуфтекам? Бахшиш? Кам 2300. Нерсонажи чанд намуда сейҷа. Холодильнику. Холодильники куна, хеле куна намехарин шумо? Ана бекко 6 килога. Нархошон 2300 сомон. Состояниш новая? Қариб новая. О, состояниш нормальный. Ана бекко 2300, да? 2300 сомон 6 килога. Ина дӯстони азиз, якта дигар морозилники калон 1 тоннага 5200 сомон будааст. Хошон метавонад дурнуш метавонад ба фикрам. Кондитсионер ама сейҷа намефурӯшанд ёра. Ина дӯстони азиз, ин аминҷа кондитсионер аст 9 кубаву 24 куба. 9 кубаш 1500 сомон, 24 кубаш 3500 сомон. Литран. Уна 5 литра 400 сомон. Ремонт кадаги ишон бародар. Анамшам ремонт кадаги. Бо даривази бо шагар нам хе чизо мехарем мақсад. Унитаз, ванна, дат, реза. Мо харида фурӯш айда мақсад кор мо. Ина плитор 400 450 мё плитор созам ака. Плитор 450 сомон ака. 450 мё 100%. О, ди комфортка газ, ди комфортка плита. бо боша мехарем дар бухо. О, боша дар мисол ам хеле бо мехарем ака. Ина дари мақсад дарои чиан? Дари пластики зарда, золотой дуб. И як 20 ба 240 ака. ин 1200 сомон мегем бо арзон мешава. баъд уна дарои чӯи союзни аст 150 сум ака, 170 сум. И холодильником 700-800 хайр ремонт кардагиан 1000 сум дора. 500 сум боло сар мешава холодильником. Трезои пластики рабочиян ёс трезои пластики рабочиян ҷо размери 44 ба 14 600 сомон тирки тоза фиратпинан. баъд размери калон ам дорам 174 ба 144 800 сум. бо астай 2 ба 144 аст ака. уш 1000 сум ака қати мисол форчка чӯ шавад. Трезо ина 140 ба 194 ё
хай 450 сумян ака пластикиан аркан барои домарка ина баъд перелиора нишонте перелиора рабочио ёра 1200 сум мегем 1200 сум мегем хелиш 3 метр зиёд еда 7 метр маҳро беои ник перелиои созана состояниш хубам а треза пуза чизе боша бом хеле мехарем да мисола ми чизо боша мисол дар эди табақа идаиди табақа и размериш 1.5 ба 220 1.5 ба 220 например 1200 сум унаш 850 сомон 226 ба 192 хадом иё три дарои табақа 12 ба 150 1000 сум мешон пластикиан 1000 сомон 1000 сум мешидаш решетко 600 сум 550 сум мешон размериш 1.5 ба 1.10 хоч да ҳам чизе боша бо хеле мехарем мисол дар ивази бошад бо дар ивази ванна унитаз дар треза кондитсионер холодильник инами дарои оҳани дарои междукомнани чӯби бошад мисол пластики трезои пластики чизе ки бошад мисол дар ами рақамон 919 010157 65 002 занг занед мехарем манзили мо 46 микрорайон крупский якуна бозор саломат бошед сирх размериш 220 ба баландиш ба 245 нархиш 2500 сум ба доставка установка ана ин диваниш боша ка ин диваниш 2500 сум доставка установка ин шифонериш 245 ба 245 ана нархиш 3500 сум хай бо уступка дора ана дарунуш ҳамаш навай мақсад состояниш тоза бе дефека ана бо унаҷа дорем бо спальни гарнитур дорем 6500 ки ба комплекташ о ин сафедиш ҳаст яка ин сафедиш ана мақсад 4500 сомон комплект шад мақсад ролики ай купейник ана иш боша ка иш 6500 сомон полностью комплект ай диван шифонер ду татмичка комод то ина мақсад ҳамаш қилфи калит ҳамаш созай состоянишон созан ва доставка установкашон гарнитур ина комодаш ду татмичка оинаш мақсад состояниш созай бо айбари диван кашак дора ана диван тоқа чанд бошад диваниш тоқа 2500 сомон 2500 сом қад ду татмичкаша ай бо дарунушам бибинин ҳамаш уровния бо ана хаям хеле инами камоти сафедай ана дар шифонерда тумчкоша мақсад агар бо мебелои фурӯшӣ боша мехарем мебелои фурӯшӣ боша ин ҳамин номерои телефон мақсад кор мекунем ҳамин 987 22 25 20 ватсап вайбер имо ҳаста метавонем ки ҳамин қатъи чикнед мақсад бо мебелои фурӯшӣ боша агар ҳамқале спални гарнитур шифонер қолин палас ҳамқале чизо боша бо мехарем ҳам мефурӯшем мақсад марҳамат занг бизанед ягон мебели кӯҳнаам бошад мехарем мебели навам боша мехарем мерем айхона мехарем мегирем меорем диван мешава мақсад айташ меброя айташ меброя и 2200 сомони ай 2200 сомониша иш 1500 сомона ишам айташ меброя механизм дора ишам меброя сета бале иш сета ана инаш 2500 сомона материали навзадаги раскладноё 1200 сомон инаш 2200 сомона ана иш 1500 сомона бо савдо мешаванд мақсад савдо мешаванд ин трекои сирх унауш сирхаш зардаш 2500 сомон иш 3500 сомон хай бо савдо мешаванд اون نمره تلفن اون بلوگیش کار میکنن 185 96 92 96 قطعا وقت میتونید مراجعت کنید مالکه رحمت کمو این گارنیتور انا 5500 سومونی است فیرمای تورتسکی رولیکی مقصد
هم در داره هم رولیکیه مقصد سستانیش توزه خشروه کامپلیک چی داره بو؟ کامپلیک انا ده تتمچکای شفانه رای دیوان های بعد کموت اوینشون های پشته بعد با دیوانش این خیلی چی میشه این دیوان شه جوی بجو شوی هم داره مقصد بعد با اون آخر دیوان های توقه هم هسته شفانه های توقه هم هسته دیوان های توقه هم هسته شفانه توقه مقصد 2500 تومان دستافکا استانوف کش قطعه مقصد دروش رولیکی قطعه اگر بفورت قطعی تمچکاش بگیری تمچکا و کاموت و اینا داره 2800 تومانی بعد تمچکا کاموت و اینا مقصد این دیوانای توقعش قد تمچکاش اون دیوانش 1500 تومانی یک 60 بعد این دیوانش 3500 تومان قطعی تمچکاشه مقصد دستافکا و استانوفکا اگر کامپلیکش هست قطعی شفانرش بگیرنش 7000 و دستافکا و استانوفکاش شفانرش اوجا پایان دا دیدیم که انا مقصد باید اون اینجا استلیاجوی مگازین هست اینجا استلیاجوی مگازین اگر کدام میده که در کار باشه مقصد یوان فروشی هم بعد اونجا استینکا هست فروشی با اینجا یک شفانری دیگه هم امو خیلی فرق نداره خیلی کی معقولش باشه میفروشیم چی بنا میفروشیم مثال لبی خودش چند سال یک تاش 800 تومانی میشه بله یک تاش 800 تومانی میشه انا مقصد چند کامپلیکه بعد اون بالا یک شفانری سیاه تورتسکی دیگه داریم او را 2500 تومان میتیم مقصد دستافکا و استانوفکاش قطعی چند به چند باشه دو 20 با دو 40 هم خیلی های مقصد خیلی نمیست لیاجو هسته بو بعد این اینجا استینکای دیگه هسته این استینکا 4 متر 4.5 متر 4.5 متر بلندیش 2.5 های 240 هم خیلی میبره انا نرخش 2800 تومانی های نرخش 2800 تومانه خروشم سسته‌ایه مقصد این هم میتونین که بین بگیرین این شفانرهای 3 دره هم داریم 2 درش هم داریم 3 درش 800 تومانه این اینجا داریم 2 درش داریم 700 تومانه خب با سودو میشه با سودو میشه بعد با این اینجا ماترس ها داریم ماترسی اینا ماترس ها داریم انا یک 60 بعد هسته یک 80 بعد هسته مقصد ماترس ها یک 80ش یک 80ش 350 سوم یک 60ش 300 سوم مقصد های با زنگ میزنین چی میکنن دستافکا هم داره این اینجا هم یک ترویکه دیگه داریم نه ترویکه هم یک ببینین این مقصد ترویکه دیوان کریسلوش ایش 2500 تومانی است مقصد خیلی با سودو میشه و نسپالنیو هست گرمانسکی این یو 1000 تومانی هم دونش 1000 تومانی یعنی که سسته‌ای خروشم سسته‌ای بعد این شفانر هست شفانر 2000 دو تا تمچکا هم داره انا رولیکیه تورتسکیه بعد سسته‌ایش میگن نوروز سیب شب بگو سسته‌ایش خشروه انا 7000 تومانی مقصد خیلی با سودو میشه خریدار را سومش انیق میکنه خریدار انا نوروز سیب شب بگو نمره سویبش 918 38 33 31 این همین نمره دا زنگ میزنه این شفانری توقعی 3500 تومانی 3500 تومانی علاوهش 2500 تومانی 2500 اگر کامپلیک بگیریش کامپلیکش 5000 تومان اولا این دیوانش اولا دیوانش این دیوانش این قطعی ایه انا اوش قطعی وای چند نرخش انا اورا نرخش 7500 تومانی
матрасошон ҳаст, камод, тумичка, оина ҳамаш қатишон ҳаст. Ина. Ака ин нархи чандай? И нархиш 2800 сомон шифонери. Тоқа ё? Не, худиш тоқа. И комплект буд сушо фурӯхтем. Шифонери холияй, заводскоя, яъне тоҷикӣ нестай. 2800 нарх дора, бо савдо мешава. Ҳама состояниш хубе мақсад. Номром 918 38 33 31. Ина бо диван аст, дивани беларуски 1200 сомон. Тоқа ё? Худиш тоқа. Дивани бақувват. Бо ина кухни гарнитур дорем инҷа. 1800 сомон. Дрозиш 240 мойка дорад. Ҳамаш чиз ҳастай мақсад. Болош сангай бо. Ҳамаш мақсад тамоми санадш хатия. Шумо мебин мехарид, ҳамаш? Мо мақсад тамоми намуди мебела мо мехарем. Мақсад қолинай, телевизорай, паласай, кондиционерай, чизе ки ҳастай бародарот. Инаи номрои 918 38 33 31 ё ин ки 907 97 00 96 занг занед, нархҳои соз мегирем. Мақсад состояни соз боша, нархи қимат мехарем. Раҳмат камака. Рафтем ака. Ана ё ака. Гарнитуро комплект аба. И комплект ака, комплектча 8000 мегем. Хичон ё да магазин 20-23000 сомон ан. Ё моли гуанжу ай. Сол тоҷикиёи хидмат нест ай. Сасаниш сол тоза ки хишру ай. Хай матраси нав мондаги. Хай бо доставка, установка ҳо. Боша бо мисол харидор боша маслиҳат мекунем ака. Нархиш чанд гуфти ака? Нархиш 7 мазо. Баъд ноҷода буд столои чойхӯрак дорем. Ё баъд полировка. Қоши маъдӣ дора болош қоши маъдӣ дора, уна болора диди ака, ана уна қоши маъдӣ меганда. Ё да магазин 20-23000 сомон а. Ана ҷа бо шифонери 5 дарам дорем ака. Не 5 дара ака истеҳсоли Ташкент а. Ё 10 сол пеш буромага, не ки материалошон бақувват а. Ҳами самарез мемони телаш мекунӣ, хеле самарез ба як азоб медурояда, хеле бу ки ҳозира МДФ ё ки не ламинатои ҳозира нестанд. Баъд столои сол чойхӯрак ҳам аст. ина либосхашокӣ, тараф полка, ҳама чизош ҳаст. Состоянишон нормал яха, ай нархи мисол магазини нав бо арзонтара. Баъд не столои чойхӯрӣ кандакория ё сол дастхати метрошан кандакориёша, почошон бақувват. Неё 800 сомон. Мисол размер қати ё? Ана ин размершон ба чанд ака? И 80 ба 170 бо ҳаста 80 ба 150. Ана ман размерш қати нархш гапам. И размер и 170 ба 80. 800 сомониан ё. Баъд бо дораҷада 80 ба 1.5 450 сум, бо ҳаста 80 ба 170 350 сум. Ёш дигар хел ё дигар? Ин размеришон ҳам дигар, баъд сифатошон, нархошон ҳар хеланд, сифатошон мисол фарқият мекунад. Мисол ё чӯ тоза хай кандакорӣ кардаги почошон бақуввата лак задага, айош аста простой ам. Простой қатис. Ё чанд ага? Як 50 ба 80 450 сум хай бо арзон мешаванд, ё наван истифода шудаги нестанд. Сасанишон нав. Чизи нави истифода нашуда. Манзилатон номератон ака? 900 35 35 26. Манзилатон? Бозори Кона бозори Сахова, бозори Ганҷина. Баъд бо дигар номеро ҳам ҳаст 907 30 99 77. Ҳам мехарем, ҳам мефурӯшем. Нархҳо ё гап зада гир ака? Нархи ака 8000 сомон ай комплект. Диван, шифонер, оина, тумшка, спални гарнитур. Матраси медицински тоза. Мисол ана хел мевардори бо тагиш ҷои ягон зимистон боша, шокои тобистона там мебинӣ, тобистон боша, шокои зимирам ҷо мешавам. Баъд шифонершам калони хушуа. Материалошон материалои ҳами МДФ российски хай сохтаган ира истеҳсоли тоҷикистони хидмона.
баъд сифатшон хуб қайсохтагай беуая ё беуан бевай нек састанш набад састанш қариб чи дорад ина диван шифонер аю тараф рафтем ина стулча пуфикуш не пуфикуш баъд ҷа камоти оина дора камоти оинаш ҳастай ина дута тумчка перед кравануш ҳастай ина стенка горкай ин истеҳсоли гуанжуай хеле самадени ё тоҷикӣ нестай нархи 6000 сомон аст ана иш кровати детажа детский кровато аста 1400 сомон баъд материалошунам хеле материали бақувватанд сеткаи тинук надона чизошон чизо ғавз қай сохтага профило ғавз қати сохтага ана номери телефон 904 53 42 41 988 76 97 72 амон ло ромат камака саломат бош дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат